салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем 12 дарвоза рияди шашум. Ҳамиҷада чизои нав омадай, апашкамон овард, платьёи нав овард, нахшон 170 сомон. Марҳамат, ина бинен. Ё ози чанд та расветка дорем? То размери 52 дора, ай 44 то 52, ай 46 то 52 дора. Материалиш жатка ҳай. Жатка ҳай. Баъд мехе пешам нигин задаги, аҷибот кадаги, апамон овардаги, ай шаҳри Ӯзбекистон. Ай республикаи ба мо дӯсту бародар Ӯзбекистон овардаги. Ина марҳамат иҷада. Ози пака дута расветкаш ҳастай, дута расветкаш ҳаст. Ай бо борош раҳда ҳастан, касе ки заказ кадан яй, заказ кана. Мо даставка дорем тамоми ҷо. Анаи платьёи доинги тозаи нархи ём 170 сомон. Ё беҳа дарозан. Ами чанд қадароз бошен шумо размери шумо ёф мешавад. Ҳамаамад бинед ҳамаям ё ози пака наличи ҳастан. Касе ки омада метавона бозори Корвон биёя харид кана. Касе ки наметавона мо да муроҷиат кана. Тамоми ҷо мо даставка дорем. Основно иҷара ма барои ҳами жаткои новинка шуморо сиёмка кардистам ки шумо бубинед камтарак моделша дига кадагиян. Остиношам зур задагиян. И то остиношам и маладёж ниай. Барои духтарако каси успед кана харид када метавона. Фақат дута чиш ҳастай. Бо мисол ки шумо заказ кунед ё ай Ӯзбекистон ҳами заказҳои шуморо гирифта меёрам. Ай адреса гап задагиям. Иҷа ҳамун ҷое ҳастай ки нахели футболкои чӣ дорако ҳозирам ҳамиё ҳастанд, не ки камш мондагия дубойкои ҷинсиянко гаранти хати. Маям бисёр равон кардагим, жалоб нест. Беҳад хубан, касе ки метавона бо аняём заказ кунад. Айҷада эфам доран, эфкам. Ай ҳамун ҷое марама бибини иҷада аслан барои ҳамиём. Вақте ки шумо заказ мекунед ҷо ҷои аптоя касе ки айноми канали Libos TV гап мезана обязательно арзонам мешава. Ина ё 200 сомон. Бира хаймо ба фикр ба навор гирифтагӣ будем. Аниям материал жаткаи зурай. Жатка зурай тудма хати, пешошон тудма. Ина и вале касе ки англиси намедона ина пешо наметавона хонда. Марҳамат. Барои чиро сиёмка кардем ки материалои ҳамин чиёш доинги тоза. Амрияча пеш биёр, не сафеда. Анамра. Анам малошинра пеш биёр. Ай пештар бигирем. Пештар ма пешакша бигирем. Ина пеша бинем. Обшивкаи пешаш санги майда қатияй. Аҷибот кадаги. Сваровски тоза қати обшиват кадаги. Чизошон аҷибот. Материалш тоза доинга. Чи? Чӣ чизе гуфтаистам, ман нафаҳмидистам. Шестеринг мега ё шестиклинка, ҳа? Шестиклинка будааст. Поёнаш кушод будае, миёнаш тангтарак будааст. Шестиклинка мегуфта будаастан ба забони хичо. ҳай боқии сарбаланд обод бошен. Видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.